расман муҳориба дар вазни нимёна байни Ренат Фахриддинов бо рекорди 19-1 ва Брайан Баттл бо рекорди 8-1 рӯзи 17 декабр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем. дороҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар дороҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам дороҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. аллакай ин бегоҳ турнир UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду ҷангвари вазни нимёна Стивен Томпсон ва Кевин Холланд вомехӯранд. дуюм муҳорибаи асосии турнир низ муҳориба дар вазни нимёна байни Рафаэл дос Сантос ва Брайан Барбарена хоҳад шуд. ва боз дар ин турнир чунин ҷангварони машҳур ба монанди Майкл Ҷонсон, Тайто Ивас, Сергей Павлович, Ҷек Хермансон, Роман Долидзе ва Нико Прайс баромад мекунанд. турнир шаби 3 ба 4 декабр аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метонед. ссилкаи телеграм дар описани ҳамин навор. дӯстон, ташкилоти UFC расман варзигари бебоғ ва ҷавони тоҷик Нурулло Алиевро дар саҳифаи худ илова карданд. ин кор рӯзи 29 ноябр рух дод. яъне то ин дам номи Нурулло Алиев дар саҳифаи UFC набуд. ва акнун чӣ гуна ки мебинем дар саҳифаи расмии UFC Нурулло Алиев пайдо шудааст. ва дар ин ҷо мо дида метавонем ки Нурулло Алиев чанд сола аст, аз кадом кишвар аст, рекорди ӯ чанд аст ва дар кадом вазн баромад мекунад. мо бо ин дастовар Нурулло Алиев даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мекунем. ва дӯстон, бояд қайд кард ки ин кор баъди аз допинг тест гузаштани Нурулло Алиев рух дод. ва акнун мо бесаброна аввалин муҳорибаи Нуруллоро дар ташкилоти беҳтарини ҷаҳон UFC интизор хоҳем шуд. довталаб барои камарбанди вазни ним вазнини UFC Магомед Анкалаев фикрҳои худро оиди ин муҳориба баён кард. албатта ки ман хурсандам. ман чунин корро интизор набудам. ногаҳонӣ муҳорибаи 5 раунда барои камарбанд пешниҳод карданд ва ман албатта ки розӣ шудам. ягон чиз дигар шудагӣ нест. рақиб ҳамон рақиб аст. танҳо шумораи раундҳо зиёд шуданд. ба ҷои 3 раунд акнун 5 раунд шуд ва дар байн камарбанд аст. барои ҳамин мо ягон чизро аз даст намедиҳем. танҳо ба пеш. ба наздикӣ ман ин камарбандро соҳиб мешам иншааллоҳ ва муддати дароз чемпион мемонам. ман ин корро кардан мехоҳам. ин орзуи ман аст ва ман барои орзуи худ хеле наздикам ва бесаброна ин рӯзро интизорам ки барои камарбанд муҳориба гузаронам ва ин камарбандро ба хонаи худ барам, гуфтааст Анкалаев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни Магомед Анкалаев ва Ян Блахович аллакай шаби 10 декабр дар турнири UFC 282 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо Магомед Анкалаев чемпиони нави UFC шуда метавонад ё ин ки Ян Блахович ба ӯ чунин имкониятро намедиҳад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.